ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахтеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои арзон ҳастанд ки соҳибошон равон кардан шитоби мо реклама кунем, пешкаши шумо карданем, дида харем. дӯстони азиз, ҳастанд опелои вектораи бо нархҳои арзон ҳастанд ки Toyota Camry ва Hyundai Sonata, опело ва трактор ҳастанд. бадро ки бо ҳастанд опелои астраҷи, мошинои советскӣ бо нархҳои арзон ҳастанд ки мошино бадрон бениҳоят нархҳошон арзон шудааст. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агар мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот чорӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯштан мегузорем. маравад навора сар мекунем. рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадрон Hyundai Sonata аст ки соли бароишаш 2007 солае ки соди фурӯш мегӯяд тоқа гази холия. моторош мегӯяд 2 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд бениҳоят тоза 100%. мошин мегӯяд кондитсионераш кор мекунад, 4 та балон мегӯяд 90%, телевизор, задни камера, ходовой кадаги, кожаный салон, 4 диска. хоб коробкаш 100%. мошин мегӯяд умуман мегӯяд масъала намехӯрад, раднои краска сафед, ҳама ҷош мегӯяд беҳтари ҳолатае. ягон ҷои мошина камбудиша накунем. мошин мегӯяд хелае ки дасти як одам нагаштаги аст ва дуруни шаҳри Душанбеда гаштаги бадрон. мошин мегӯяд дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 39 000 сомонӣ бадрон, бо арзонтара мекунад. ина бадрон Hyundai стари, яъне Sonata 2007 сол 39 000 сомонӣ ки дақиқи нархҳо вообще намеёбем. вариантҳои алиши ҳам аст, мегӯяд метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. мошин мегӯяд 7 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад ва краскаш мегӯяд навай. ягон ҷои краскаш мегӯяд сарапина, яъне ки харошидагӣ, и хеле чизо надорад. мошин тоза, балон нав, ходовой кадаги, камера ҳуҷҷат, телевизор, задни камера, ҳамаш 100% бадрон. нархи мошин 39 000 сомонӣ дар територияи Душанбеда қарор дорад. ина рақамҳо мегафоншон кор мекунад ва дар рақамҳошон имо ватсап дорад. мошинчаи тенҷа алишам мешавад. марама занг занед. дуюм трактори фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, трактор T40 аст ки сайзтаниш беҳтарин ки бадрон, 2 та балони пеш мегӯяд 9 аст, 2 балони ахир мегӯяд 70%. трактор мегӯяд ҳолати беҳтарин мегӯяд соҳибшон хелае ки дасти як одам нагаштаги аст. балонош нав аст, пусидагӣ надорад, ҳама ҷош 100% мегирем, фақат кора сар мекунем. трактор мегӯяд дастрошини фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ. бо одамоне ки наличи мегирам мегӯяд бо камтар арзон мекунем, мегӯяд дастроши сумар курай. ина рақамҳои мегафоншон кор мегӯяд, рақамҳои Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россияшон имо ватсап пайваст доранд. ин трактор бадрон дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепада қарор дорад. трактор T40 сайзтани беҳтарин, ҳама ҷош мегӯяд 100%, балони пеш нав, балони ақиб яъне 70%. марама дигар маълумоти пурраша. трактор мегӯяд 100% ҳолати коридае. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед, лайкотон нагузоред ва агар имконият бошад навора ҳадисаш кунед. шумо дам агар ҳамхали рекламаҳо бошад, мошинаи боркаша, заминаи квартираи хонаи чизе ки набошад, сурат маълумот чорӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra аст ки дар кузофи нимхели сиданча хатчбек соли бароишаш 1998 аст ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. мотори мошин мегӯяд 1.6 простоя мегӯяд соҳибшон, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд 4 та балон мегӯяд пачка, 4 диска, электропакет, салон тоза, раднои краска серебриси, магнитофон, ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд 100% кам будиша нагуфтиян. хай маълумотҳои пурра ва аз 100% аз соҳибашон мегирем. мошин мегӯяд дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ бадрон, бо арзонтар муомилаи хубам дорад мегӯяд соҳибшон. ин мошин дар територияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамҳо мегафоншон кор мекунад, маълумотҳои пурра ва 100% аз рақамҳошон мегирен. одамоне ки наличи мегиранд мегӯяд бо арзон мешавад. марама занг занем. дӯстони азиз, мошинои боркаш мехаред, мошинои майда мехаред, чӣ хеле мошине ки ба шумо дар кора, дар комментария нависед. мо мошинои гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда, яъне ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем. аз ёдтон набарорем, фақат лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар ватсап, имо, инстаграм, чизе ки дорем подписаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Camry аст ки нагуфтем ки американка, дубая, европа,
ягон чия нагуфтиянд. соли бароишаш 2010 солае ки бензини холияи моторош 2.5 литр коробка шуд механика гуфтага аст соҳибшон. Соистани мошин мегӯяд беҳтарин 4 диска 4.80% кондитсионер электропакет радной краска маш 100% бадро мошинане ки камбудиш яъне ки маълумотош хеле кам аст ки камбудишам нагуфтиянд. фақат ҳолати мошин мегӯяд 100% маълумотои пурраш нест. барои ҳамин кадомтон ки мехаред қадишон бо тамос гирифта пурсед. 2010 сола мега соҳибшон. нархи мошина мега 80 гуфтасем бо арзонтар мешавад. ин мошин мега дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ин рақамҳои телефони тиселшон аст кор мекунад. одамони харидор мегӯяд одамоне ки мегӯяд бисёри баъд арзон мекунад ки алиш мекунад мегӯяд мисол занг назанам нороҳат накунам тоқа суми холӣ мега ва муомила савдош мега танҳо дар назди капоти мошин дар пойтахт мадӯстон азиз 80 000 сомонӣ марамат дига маълумотча гирен. лайкотон назарни фаромӯш накунед ва навбара подлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Nexi аст ки светои сафед соли барои 6 1995 бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош парастой мега 1.6 литр коробкаш механика саистани мошин мегад нахаду. мотори мошин мегад беҳтарина балонш мегад ҳолати корида яъне ки 60-70%. хоб ҳуҷҷатошам мегад ҳастане ки нагуфтанд чанд ха ҳуҷҷат дорад не ки ҳуҷҷат мега дорад. мошин мегад тагош мега варид кардагӣ нестай ва салоншам тоза электропакет магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегад 100% бардор мошин мега хеле ки дасти як одамда гаштагиай нахаду хадавоям дорад. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ. одамоне ки наличка мегиранд мегӯяд наличи сумкати бо ягон сум муомила мекунем дастрош мега соҳибшуд. ин мошин бадо дар тарафи хуҷанд ва рақамошон тисел аст. одамони харидори Nexi хар марамат занг зада пурра маълумотча гирем. шумо дар мақсади рекламаҳо бошуда хона замин мошин марамат рой кунед фурӯшта мегузорем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳастаи мошинои советски аст ки ваз 21010 соли барои 6 2006 солае ки сӯзишвориш мегӯяд бензини холияй. моторош мега 1.7 литр коробкаш механика саистани мошин мега баъдон беҳтарин нахаду. мошин мега нахада мегад радной краска мегад балонш мегад нав аст хадавой мега кадаги топча мошин мегад як даста гаштага мега соҳибшон мошин як даста баъдон. холоса гап мега мошина аз пеш омада бидем мега бо арзон кардан метавонед мега дастрошона 4 диска 4 балонои нав дорадосон аст ки салоншам тоза радной краска мошин мегад як даст. нархи мошин мегад 10000 сомонӣ аст. бо ҳамира мегад арзон мекунем то қасуми холӣ алиша нагуфтиянд. ин мошин баъдон дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамошон мегафон аст марамат занг зада маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз лайкора фаромӯш накунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка баъдро элегант светои сафед соли барои 6 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мега 1.8 литр коробкаш механика саистани мошин мега нахаду беҳтарин. мошин мега 4 электропакет документшам мега дорад газ бензин кор мекунад радной краска 4 калпак ва 4 балонои 70%. мошин мега 100% нахаду мега дастрош мефурӯшем бо нархи 31000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегиранд мега бо арзон мекунем бисёри баъд не камтар дига мега арзон мешавад. ин мошин мега дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. ҳуҷҷат дора мега не ки нагуфтан чанд қа срок дора не ки аниқ дора мега соҳибшон 4 электропакет газ бензин ҳама ҷош 100%. ина рақамо билайншо бадон 31000 сомонӣ муомила мешавад дар территорияи Душанбе. дӯстони азиз шумо дам агарам хариди рекламаҳо бошад мисол хонаҳай заминаи мошинаи квартира чизе ки набошад барои фурӯхтан шумо метавонед ки сурат маълумотҳои ҳамин хелчотон рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Vectra A аст ки соли барои 6 1993 бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош 1.6 простой коробкаш механика ҳолати мошин мегад нахаду. мошин баъдон 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мега соҳибшон не ки чашкаош мегад варид дора мега соҳибшон пешакӣ мегӯянд. ҳолати мошин мега нахадва мисол 100% мегад мерава мебия на ҳолати зури зур на ҳолати безеби ҳолати средни миёна. радной краска баъдон 4 калпак 4 балонои 50-60% 8 моҳи дига ҳуҷҷат як чашкаша мегад кадомаш мегад варид шудагия мега соҳибшон не ки
ба хайра мега соҳибшон. Кадоме ки наличи мегирам мега мошина арзон фурӯхтаеса. Нархи мошин мегад 9500 сомонӣ ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тарафи Хуҷанд мешавад. Дрон 9500 сомонӣ бо арзона мешавад. Ина рақамо телефони вавилон шумо кор мекунад. Аз ҳамин рақамо марҳамат дигар маълумотои пурраша гирен. Ҳамин мошин агар савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен. дастурҳоша то қасуми холӣ, алиш ва кредит ягон хе намешавад. То қасуми холӣ ва дар назди капоти мошин муомила мекунанд. дӯстони азизи мо дар имрӯза навбарум ҳамин мошин буд ки пешкаштон кардем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.